экспозиtsiyaи осорхонаи миллии тоҷикистон аз 22 толори алоҳида иборат аст. осори таърихие ки ба намоиш гузошта шудааст аз асри санг оғоз мешавад. бояд қайд намоем ки қадимтарин бошишгоҳ ва ёдгории асри санги осиёи миёна дар тоҷикистон воқеъ аст ва ин ёдгорӣ кулдара ном дорад ва дар ноҳияи ховалинги вилояти хатлон воқеъ аст ва таърихи қариб 1 миллион сола дорад. дар ин ҷо фонди осорхона аслан аз ду қисм иборат аст: қисми таърихи кишваршиносӣ ва қисми санъати тасвирӣ ва амалӣ, ки ин ду фонди ҷудогона мебошад. дар умум қариб 50 000 намунаҳои ёдгорӣ дар ин ҷо ҷамъоварӣ шудааст ва ҷамъоварии ёдгориҳо дар осорхона идома дорад. ин бино реклам не як масъалаи шиори танҳо нест, дар воқеъ ҷои дидани аст. худи масъала ки ҳамин ҳашамати бино мардумро ҷалб мекунад, баъза ҷавононро ҷалб мекунад. ва вақте ки дохили бино мешавад мебинем ки имконоти бисёр хуб, агар дар вуҷуди онҳо як завқу шавқи донистани таърих, донистани латофат ва назокат ва зебоиро дар дил ҷо карда битонем, ман итминон комил дорам ки баъди берун шудан аз дарвозаи ин осорхона инҳо инсоне аз лиҳози зеҳнӣ дигар мешавад. яъне ҳадиақал дар вуҷуди ишон як тафаккур, як таҳрик ёки як ҷунбиши зеҳние дар вуҷуди онҳо пайдо хоҳад шуд. беҳтарин чизе ки ҳаминҷа мо гирифтем ай таърих фарҳанги худ огоҳ шудем ба таври хубон дидем да бигем оддӣ карда гӯем ба чашми худ дидем ки мо чӣ гуна таърих чӣ гуна фарҳанг доштем. қимати даромадаш 2 сомон гуфтан хай барои арзон аст, хуб асту баъд мо барои чиё гуфтан дар он сурат гирифтан баъд дар онҷа гуфтан ки чи 10 сомон аст, билети алоҳида мехӯрад. баъд як чиз дигарро мо гуфтанӣ ҳастем ки маблағе ки барои суратгирӣ 10 сомонӣ ҷудо кардан барои мо донишҷӯён он хеле ҳам гаронбаҳо аст.